мо ҳама мехоҳем дуруст хӯрок хӯрем то саломатии хуб дошта бошем, аммо мо аксар вақт хӯрокҳои хеле носолимро надониста мехӯрем. Агар шумо хоҳед донед ки кадом хӯрокҳоро аз менюатон комилан хориҷ кардан беҳтар аст, пас ин видео маҳз барои шумост. Дар видеои имрӯза ман ба шумо дар бораи 4 хӯроки қалбакӣ нақл мекунам ки шумо бояд ҳамин ҳоло аз хӯрданаш даст кашед. Пас якҷо нишинед ва биёед видеоро оғоз мекунем. Салом дӯстони азиз, хушомадед ба канали Некатоб. Дар канали мо обуна шуда зангlaро пахш намоед, як лайки дигар рафтем. дӯстон, шумо тамошо ва рақобатҳои варзишии ҷолибро ҳамроҳ бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардан ва гирифтани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд ва муҳимтар аз ҳама бонус то $100 бо промокоди NECA. Маълумотҳои лозима дар комментария ва ба шумо муваффақият хоҳонем. равғани зайтун. тақрибан 90% равғани зайтун дар бозори ҷаҳонии қалбакӣ аст ки зери ниқоби равғани зайтун, равғани офтобпараст ё равғани чормағз аксар вақт ба мо пешниҳод мешавад ки оксид карда мешаванд ва бо кислотаҳои равғани омега 6 коркард мешаванд. ҳатто равғани зайтуни итолиёвӣ асосан қалбакӣ ҳастанд. равғани зайтуни баландсифат аксар вақт аз Испания ба таври оммавӣ гирифта мешавад ки баъд аз он шишабандӣ ва зери ниқоби равғани итолиёвӣ ба саросари ҷаҳон содир мешавад. равғани зайтуни ҳақиқӣ нисбат ба равғани чормағз ё офтобпараст камтар истеҳсол карданаш душвортар аст. Илова бар ин он зуд вайрон мешавад, хусусан он агар тавассути киштӣ ворид ё содир карда шавад. аз ин рӯ ширкатҳои бузург аксар вақт ба фребу найранг даст мезананд то пулро сарфа кунанд ва равғани оддии растанӣ аз ҳад гаронарзишро зери ниқоби равғани зайтун бифурӯшанд. зарари асосии равғани зайтуни қалбакӣ аксулъамалҳои аллергӣ мебошад, зеро одамоне ки ба равғани офтобпараст ё чормағз аллергия доранд ҳатто гумон намекунанд ки маҳсулоте ки ба онҳо аллергия медиҳадро истеъмол мекунанд. агар шумо ҳадди ақал дар ҳаёти худ як маротиба равғани зайтуни табииро санҷед, шумо ҳеҷ гоҳ намехоҳед ки ба маҳсулоти қалбакие ки дар рафаҳои бисёри мағозаҳост баргардед. пармезан панири хеле болаззат ва нозуки воқеӣ аст, хусусан агар гап дар бораи пармезани воқеӣ ва табиӣ бошад. оё шумо медонед ки ширкатҳои бузурги истеҳсолкунандагон одатан дурӯғ мегӯянд ки пармезани табииро мефурӯшанд? қоидаҳои муқарраркардаи назоратчиён ва истеҳсолгарон бо фарматсевтҳои бузург имкон медиҳад ки пармезани қалбакӣ фурӯхта шавад ва ин дар асл каме ҳам бошад даҳшатнок аст. дар асл пармезанҳои қалбакӣ бештар аз панири арзон тайёр карда мешавад ки пас аз латтукуб ва реза кардан дар шейкер меларзонанд ва ба он баъдан селюзола, фунгитсидҳо ва дигар маводи кимиё барои шакли зарурӣ ба панир додан илова мекунанд. ва ҳарчанд селюзола дар ҳезу мавҷуд бошад ҳам он як пайвастагии органикии табиӣ ва безарар маҳсуб мешавад ва мавҷудияти ин маҳсулот дар панир боиси ҳайрат ва нафрат мегардад. истеҳсолкунандагон одатан ба ашёи хом 2-4% селюзола илова мекунанд, аммо ин рақам метавонад то 20% бирасад. бо вуҷуди ин пармезани қалбакиро на дар ҳама кишварҳо ёфтан мумкин аст. он асосан ба Иёлоти Муттаҳидаи Амрико бисёртар интиқол дода мешавад, зеро FDA истеҳсолкунандагони амрикоиро дар бобати илова кардани селюзола ба панир маҳдудият нагузоштаанд. ва гарчанде ки чунин истеҳсолот арзонтар аст, амрикоиҳо дар асл маразелаи хушкро бо кимиё ва селюзола аз турбтарошак гузаронда мехӯранд, на пармезани гӯё воқеӣ ки аз Италия оварда шуда бошад. шоколадҳо ин яке аз қалбакитарин маҳсулоти бозори ҷаҳон ба ҳисоб меравад. ширкатҳои шоколадбарор ба ҷои шоколади табиӣ маҳсулоти қалбакӣ илова мекунанд. аниқтар ширкатҳо ба мо ивазкунандаи какао ва шоколадро мефурӯшанд. дар мағозаҳо ба ҷои шоколадҳо асосан конфетҳои хушбӯйро бо таъми шоколад мефурӯшанд ва байни ин маҳсулот фарқияти калон вуҷуд дорад. дар омади гап шумо шояд намедонед, аммо байни какао ва шоколад низ фарқият вуҷуд дорад. ҳамин тариқ идораи озуқа ва маводи мухаддир 15 зеркатегория мебарорад ки ба категорияи калони маҳсулоти какао дохил мешавад. дар мавриди маҳсулоти шоколад 8 зеркатегория вуҷуд дорад ки як шакли ба ном какао резашуда мебошад. аксари равғанҳо дар какао баба аз какао резашуда таъмин карда мешавад. то маҳсулотро шоколад номид, то ки маҳсулотро шоколад номид, он бояд ҳам худи какао ва ҳам равғани какао дошта бошад. масалан шоколади ширӣ аз қанду шир ва маҳсулоти махсус иборат аст. аз ин рӯ ин шоколад не танҳо қанду равған асту халос. дар баробари шоколади сафед, шоколади воқеӣ бояд какаои реза кардашуда, какао ва равғани какао дошта бошад. таркиби маҳсулоти шоколади қалбакӣ аз равғани растанӣ ва какао иборат аст. бинобар ин аз шоколадҳо танҳо як ном мондаасту халос.